брат, О, ягон чи ҳастай хонада бихӯрем? гишнаӣ? Мурдам ай гишнагиро охӣ. Хай биё бирем на магазин, ай ҷайна перекрос будай. Ягон монай колбаса мегирем, мерем хона да мехӯрем охе. Безор шидам ай ми колбаса хӯрира. Ба худо қасам шикам жулудком қатӣ медам. Хай чо мекунӣ бародар, шида ғарибӣ ҳами ай бародар. Чо мекунӣ инҷа бадтара Тоҷикистон набоша ки куртоби ашагӣ бихӯрӣ. Бес. Охе. Ҳамин ака Исмоил ҳар рӯз видео мекунад, ки бе ман соат ҳая бор бинам. Гуфта буд ки то последний клиент ҳамин ин соат 12 шавад. Соат 12 шуда бародар, маҳкам кардагиам. Не, ӯ гуфта буд ки то последний клиент тамом ҳастем. Ва дар киҷо боша куртобхонааш? ҳамин гуфта буд ки ҳаме то Приморска миёй тарафи дасти рост миёй, ҳамин си мерем миёвем ша. Биё ку бирем. Ҳозир мерем, қурутов мехӯрем.